Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Ҳозир анами распродажаи соли нави рафта истодай. Барои шумо мехоҳам анами намуд куртоҳоро нишон диҳам. Ино 250 тума куртоҳоянд. Ҳозир бошад 180 кам мондаги, айнаким кам мондаги. Бинед, дер накунед, беҳад хушрӯ рангошон. Анаи ранг якта дута дига мондаги, дига рангош ҳозирашта ҳастай. Хулас бинед чӣ хушрӯ. Ози сангошам аз наздик нишон метим. Бобончик доро мана сангакои тоза фасон. ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳамдиёрони азиз, занҳои меҳрубон. кадоми хоҳиши кор кардан дорад дар хона нишаста дар пеш фарзандои худ онлайн, куҷое бошед, Россияи Тоҷикистонай дахтаро фарқ надорад, фақат онлайн, фақат магазини худро алиш карда анамхел метонем ки занҳо пул ба даст биёрем. хело осон аст, қин нест. группҳои корӣ дорем, обучениё дорем, ҳамаша пурра мефаҳмонем. номерои ма дар бораи экран аст. кадоми хоҳиши кор кардан дорад, марҳамат, дар номерои ма занг занед. фақат ватсап дӯстони азиз, анамин номерои ман аст. ман пурра дар ватсап шуморо барои кор мефаҳмонам. боқӣ дар паноҳи алоҳи меҳрубон бошед. кадоми хоҳиши кор кардан дорад, марҳамат ба ҳаматон барори корзанҳои меҳрубон. дар паноҳи алоҳи меҳрубон бошед. Нашонам ҳамихел марҳамат. Зар дора, сери дора, сабз, сиёҳ, кабуд, сабзи талхабарг. вас беҳад рангҳои фасон дора. нархошон 180 сомон. чӣ тавре гуфтам, арзоншудаги ина дар кор бошад, нависед. Анаи куртоҳоям 220 сомонҳо распродажа шудаги ҳастай. 250 будан, распродажа шудаги 200 сомонӣ. ина ҳозир яда бо чанд моделаи дига ҳастай. баёшам машмуда нишон метиҳам, дар кор бошад, нависед. як чиз дига дӯстони азиз ки мо фақат интернет кати кор мекунем. марҳамат, касе дар кор бошад, ина куртоҳо ва ми чизора пулш аввал мепартоед, баъд мо гирифта доставка мекунем. материалҳоро бошад, баъзеҳоша ма дар видео мефаҳмонам ки касе дар Душанбе материалҳоша пулша надода мо мебарем, баъд пула гирифта мебиёем. ана ин куртоҳоро бошад, аввал пулша мепартоед, баъд мо доставка мекунем. иҷода ҳозир чанд намуд новинка омадагиай. набинед, ана ин моделҳои новинкаям, сетаи боло будагӣ. оз дигар хелошам ҳастай. модели новинка 200 сомон будай. ҳозир ма аз наздик бо якташа пурра хушмода нишон метим. беҳад фасонаш хушрӯвай. ина марҳамат, ҳозир ранги сиёҳша машмода хушрӯ када аз наздик нишон метим. ина миноям 200 сомониян. ана ино бошам 200 сомон новинка. ай новинка бинед бо чӣ хел ранго ҳастай. сиёҳ, сери ба сиёҳ, сери, сабзи, анами хеле сабзиш аҷоиб хушрӯ. то размери ҳамаш қариб то размери 54 размер доранд. тамошобинони азиз, ана ин клеточниё материалошон драпа эваяй трикотажи ғавсакай. марҳамат, бинед чанда гул дора. бурукои клёши сиёҳ дора ҳамроҳшон. размерошон то 52-54. нархшон 200 сомон. ина марҳамат, бинед чӣ хел вайёш ҳастай. рангакои фасонаш хушрӯ. ина тамошобинони азиз, ба қадшами куртои 200 сомара поёнашам шумо да нишон диҳем. поёнашам хе парпаракай, ҳамхе санг доранд. ина диде чӣ хел фасонай, чанд ранг дора. диде хулас анамино ҳамаш 200 иштагиай.